ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсап то подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони айни гуфтагӣ аст, пушти гаи, назди части ВВС гуфтагӣ аст, аэродром. яъне ки ҳамин хел маълумот аст. бештар маълумотро аз худашон мегирен. сехонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад, ки доми чор ошина аст ки дар чорумаш қарор дорад. 60 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ва ванна отдельно аст ки ремонти нағз аст, барои зиндаги кардан 100% омода ва тайёр аст. дар наздикии хона мега ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаста, мега яъне ки хоб ҳасте, масҷида мега, мактаб мега, саддик, мағоза, аптека мега дар пеши квартира ҳаста, мега бо пеши квартира транспорторои 81, яъне ки маршруткаи 81, 47, 49 ҳамин хел чизҳо мегзарад, мега соҳибшон ҷои нағза. бо нархи 299 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо мекунем, мега дар назди квартира сехонага квартира аст. ба кадоми шумо агар маълумоташ агар фаҳмона бошад, рақамошон дар поёни видео аст, метавонен бештар маълумотро аз ҳамин рақамошон гирен. шумо агар дӯстон амхали квартираи фурӯшӣ ки хона чизе ки барои фурӯш дорен, дар номери имо ватсап рой кунен, фурӯшда рекламада мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар маҳаллаи шарора гуфтагӣ аст, соҳибшон. замини холӣ аст ки гирдаш маҳкам аст, фундаментҳои пешам рехтагӣ аст. масоҳати замин 6 сотиқ замин аст ки дар инҷа мега об свет дорад, мега аниқ, мега соҳибшон, обуш мега бе проблема. замини обӣ аст. одамо уже дар инҷа давоно зиндагӣ кардасанд, ҷои ободия мега, ҷои нағза мега соҳибшон, боз як ҳамаи дига сангам қатишон дорад. бо нархи 80 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила ва савдо мекунем, мега гирдуванаш уже фундаментош рехтагия хай, яъне ки се тарафаш ҳамсоя уже девор кати маҳкам кардагиян. кадоми то мехоҳен хона карда мегирем. рақамошон дар поёни видео аст. ба кадоми шумо агар лозим аст, метавонед ки дар ҳамин рақамошон бештар маълумотро занг зада гирен. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Сино, рӯпарӯи Нало гуфтагӣ аст, яъне ки хай бо аниқтар маълумотро мегирем. дӯстони азиз, якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 30 квадрати метр аст. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки отдельно аст, ремонти замонави, телевизор, ҳамаш қолин полин, ҳамаш 100%. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мекунем, мега соҳибшон. ва кадоми шумо агар ҳамин хел квартира лозим аст, рақамошон дар поёни видео аст, метавонед ки бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин квартира гирен. марҳамат. шумо агар амхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, мошин, магазин барои фурӯш дар, метавонед ки маълумотро қатъи сураттош дар номери имо ватсап рой кунем. мо рекламада мемонем. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат бародарон ки лайкотонро мондан гирем ва силкаи видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунен. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшии назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони шомасо гуфтагӣ аст, вастошни халма. масоҳати заминашон 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор, кухни, ҳаммом, ошхона ҳамаш отдельни ҳаста, мега хона ремонтош нағза барои зинда кардан, мега 100% мешавад. дарахтони мевадиҳанда об светша мега пастяни ҳаста, яъне ки срошна мега мефурӯшем. бо нархи 200 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад, мега дар назди хона кадоме ки мехарад, мега муомилаи хуб мекунем, мега соҳибшон. вастошни халмада. дӯстон, марҳамат, дар рақамҳои поён бурда занг занен, бештар маълумотро аз соҳиби худашон гирем, мега соҳибшон ҳамаш 100%, мега фақат одамони харидор дар кора. марҳамат, дигар маълумоти пураша аз соҳиби худашон гирен. марҳамат, занг занен.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар мияз кабинет гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки хонаи нав аст, ремонти замонавӣ. Якхонага квартира аст дар 3 ошуна, қарор дорад 30 квадрати метр. Обсвет дорад ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, кухни гарнитур, вайфай, диван, яъне ки ҳамаш қоидави аст, вайфай ҳамаш пайваст мега хона шароити замонавӣ мега ҳамаша қатишон метия мега ҳам хеле маслиҳат дорад. Хай бо аниқ карда мегӯянд ки обсвет гарм ҳамаш қоидави, шкаф ҳамаш, диван ҳамаш ҳаст. бо нархи 235,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки кадоме ки мехарад боз яъне ки қатишон муомила мекунанд бардорон кадом метавонад ҳам хел квартира якхонага дар кор бошад. марамат ина квартира уютни 100% ремонти нағз пеш шуда мега раҳи калон ва мағоза ҳама хел чизо ҳаст. марамат дигар рақамошро метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз рақамо поён буда гирен. аз шумо хоҳиш мемонам фақат лайкотро намонед ва видеонавори моро дар имо ба сабтон ҳадилса кунед. ба шумо чӣ хонае ки замине ки квартирае ки дар кораи нависед, албатта мо ҷудо карда дар видеои оянда мепартоем. фақат шумо камтар сабр кунед, албатта пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар поёни хушманзар гуфтага деҳаи хушманзар поёни гонҷи Зариавосток, яъне ки то ҳамин хонара рӯш асфалт аст. маҳсулоти заминашон 6 соти замин аст ки 14 хона кардаги тавре ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аст ки дута подвал, обсвет бе проблема, термис ҳамаш ҳаст. хона бо гӯшти пухта кати омода ки харидам ҷа 50,000 гӯшти пухта рафтага, хона бо гӯшти пухта 100% омода шудага ки калидори калон, дарахтони мевадиҳанда, наздикишта оби калон, дайро об ҳаст мега соҳибшон. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад бардор кадом метавонед агар мехарем ба шумо арзон кадам метия мега срочна сум дар кора мега бо сабабҳои оилавӣ мега сум дар кора ба ҳамин хотир фурӯш намондианд. нархаш бо маслиҳат дута рақамошон аст имо васаб дора метавонед ки дигар маълумотро аз ҳамин рақамо гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонтепа пеши масҷиди кривойда қарор дорад. духонага квартира аст ки дар 3 ошуна қарор дорад, доми 5 ошуна аст ки дар 3 қарор дорад ки 48 квадрати метр аст. обсветаш ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отдельна термис, ваннамаш қоидави аст ки доми 60 аст ки пеши масҷиди кривойда қарор дорад ки ремонти хуб аст, бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, срочна бо нархи арзон мега мефурӯшем. дӯстон, нархаш 230,000 сомония ки бозам арзон мекунем мега духонага квартираи ҳамаи шароитош муҳайё аст. бардоред ки аз ҳамин территория квартира суроғ карда буданд. агар ки ҳамин вариантошон ба шумо мувофиқ бошад метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед, бештар маълумотро гирен. то бозора як 10 минута 5 минута роҳ аст, яъне ки наздики сомонӣ наздик аст, пеши квартира масҷиди калон ва мағоза ҳаст. марамат дигар маълумотро аз ҳамин рақамо гиред, қадитон муомила ва арзон мекунем мега срочна сум дар кора мега соҳибшон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар сами савхоз гуфтагӣ аст деҳаи ҳаёти нав, ноҳияи сами савхоз деҳаи ҳаёти нав ҳам хеле маълумот аст. маҳсулоти заминашон 6 соти замин аст ки 14 хона кардаги тавре ки подвал амда веранд, калидори калон ва ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухниш отдельни ҳаст. хонара мега срочна мефурӯшам мега сабабе ки фурӯхтанаш мега квартира мегирам мега ба ҳамин хотир хонара мефурӯшам. айни ҳол соҳибашон дар Россия ҳаст, не ки мефурӯшам мега нашуд ҳуҷҷат чиз ҳамаш 100% бемаълул мега. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад. ремонти хона нағз аст, фақат яъне ки медори зиндагӣ мега дарахтони мевадиҳанда, обсвет ҳамаш қоидави, отдельна калидор ҳамаш ҳаст ки фақат медори зиндагӣ мекунем. дӯстон, кадом метавонед агар мехарем, кадом метавонед агар варианти алиш дорем ки алиши ҳам мекунем мега дар шаҳри ваҳда ягон квартира бошад мега алиш ҳам мешавад. дӯстон, марамат кадом варианте ки ба шумо маъқул бошад, кадом метавонед мехаред арзон мекунад, кадом метавонед алиши мекунед, алиш ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео, марамат бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, инам дар қурғонтепа дар 14 микрорайон пеши масҷида қарор дорад. духонага квартира аст ки дар 4 ошуна қарор дорад, 46 квадрати метр аст.
об светш ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона ҳамо аддел ки ремонт кардаги ҳастае. банияшам, телевизор, термис ҳамаш қоидавӣ бо нархи 210,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки пеши масҷиди 14 мегад, яъне ки лаби раҳ ҳастае, яъне ки хона срош намегад сум далакора фурӯшда мондиям бо нархи 210,000 сомонӣ. кадоме ки мехарад бозам савдо ва муомила мекунанд дар назди квартира. дӯстон марҳамат вариантҳои худтон метавонед ки дар ҳамин рақамҳо ё ки занг зада пурсед ё ки маслиҳат кунед, арзон мекунем мега фақат одамони харидор бошад. дӯстон аз шумо фақат хоҳиш аст ки лайкотона мондан гиред ва видеонавори моро силкаша дар имо васатон поделиться кунед. ба шумо чӣ хонае ки квартира ки лозим аст нависед, албатта мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар болои терминал гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри хуҷанд болои терминал. маҳсулоти заминашон 5 сотик замин аст ки як дар хонаи веремика кардагӣ тайёр ки барои зинда кардан мешавад. дар инҷа об свер дорад ки гирдаш маҳкам аст ва як кама сангам хелиам дорад ки срошна бо нархи арзон катӣ. нархаш 78800 сомония ки бозам арзон мекунем, қариб 79000 сомонӣ мешавад, 200 сомон кам, яъне ки бо ҳамира муомила мекунем. мегӯяд техпаспорт ҳамин хел чизо дорад хона, яъне ки фақат тайёра кадом мехарад муомилаи, яъне ки срочна мега муомилаи нағд мекунем мега соҳибшон. дӯстоне ки аз шаҳри хуҷанд хонаҳои арзон суроғ карда буданд, ина вариантҳои хуб агар ба шумо маъқул бошад метавонед дар рақамҳошон занг зада бештар маълумота гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар регар дар наздикии қараболо гуфтагӣ аст. 9 микрорайон. ҳамин хеле маълумот аст. як хонага квартира аст ки дар 6 ошуна қарор дорад, 46 квадрати метре ки хона бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни ва ванна, ҳамин хел чизо ки ремонтам кардагӣ аст. хона барои зинда кардан сатфои омода аст, мегӯянд ки ҷош ҷои нағз аст. хай бо кадоме ки дар шаҳри турсунзода худош медонад бо нархи 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадоме ки мехарад бозам муомила мекунем, мега 46 квадрати метре ки дар нуш калон аст. марҳамат дигар маълумотои пурраша аз рақамҳои поён мода бардорон гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотона мондан гиред. дӯстони азиз, шумо агар ҳамин хел квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хонаи заминӣ ё ки замини холии мағоза, мошин, чизе ки барои фурӯш доред, албатта кироя кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур, кӯчаи Мирзобек гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот аст. кӯчаи Мирзобек яъне ки ноҳияи Шоҳмансур. духонага квартира аст дар 8 ошуна қарор дорад, 56 квадрати метре, не ки нагуфта ки лифт дорад, дар 8 ошуна қарор дорад. ремонти замонавӣ мега люксаи 56 квадрати метр аст. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ванна, қоидавӣ аст ки мебел, телевизор ҳамаш 100% омода аст. бо нархи дастрас мега фурӯхта мешавад, арзон, яъне кадам метия мега соҳибош. бо нархи 290,000 сомония кадоме ки мехарад мега муомилаи хуб дорад ки хона люксаи ҳамаи шароитош муҳайё ва тайёра ки бо маҳсулоти мега, яъне ки сифати баланд мега квартира ремонт ва омода карда мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар дӯстон ҳамин квартира лозим аст, рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки бештар маълумота аз соҳиби худашон гирен. шумо агар дошта бошед квартира, замин, мошин, мағоза фурӯшда роя кунед, албатта реклама монем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ доштем. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.